дар рӯзи дуюми рақобатҳои чемпионати Осиё оид ба ҷудо аз ҳайати мунтахаби ин риштаи варзиши Тоҷикистон 3 нафар ба майдони диловарӣ барх шуданд. дар хузмӯйҳои вазни зери 73 килограмм Беҳрӯз Хоҷазода дар даври аввал бо варзишгари ҷумҳурии мардумии Чин Чунлонггу нерӯсанҷӣ намуд. талоши муборизаи ин ду варзишгар зиёд тӯл кашид. дар ниҳоят заҳматҳои Беҳрӯзи Хоҷазода натиҷаовар гардиду ҳарифи чинӣ худро шикаст дода ва ба даври дигар баромад. рақобати дуюми худро ин паҳлавони тоҷик дар муқобили мизбони чемпионати Осиё Шамшев Донёр аз кишвари Қазоқистон анҷом дод. Донёр ба фарқ аз намояндаи Чин як каме чолоктар вонамуд мешуд. ҳамин буд ки дере нагузашта тавонист Беҳрӯзи Хоҷазодаро мағлуб сохта ба даври дигар роҳ ёбад. аммо варзишгари кишвари моро зарур аст ки ин нокомиро фаромӯш карда роҳро ҷониби дарёфти нишони биринҷии чемпионати Осиё идома бидиҳад. баъд аз он ки доварон партофти намояндаи Қазоқистонро ипон баҳогузорӣ карданд, Беҳрӯзи Хоҷазода рақобати худро дар марҳилаи тасаллубахш идома дод. ҳарифи паҳлавони тоҷик Кейсие Накано аз кишвари Филиппин буд. дар ҷараёни рақобат ҷудокори филиппинӣ зиёд аз усулҳои рақибаш худро канор мегирифт ва ин боис шуд ки довари марказ 3 маротиба ба ӯ шидо дод ва Беҳрӯз ҳамакнун ба рақобатҳои даври ниҳоии чемпионати Осиё баромад ва он ҷо барои нишони биринҷии вазни 73 килограмм мубориза мебарад. дар рақобатҳои вазни то 81 килограмм аз Тоҷикистон 2 нафар Сомон Маҳмадбеков ва Шодмон Ризоев талош карданд то унвони қаҳрамониро дар қораи Осиё ба даст оранд. ёдовар мешавем ки Сомон Маҳмадбеков тағйири вазн намуда бори аввал дар рақобатҳои вазни то 81 килограмм баромад намуд. рақиби нахустини паҳлавони тоҷик намояндаи Ӯзбекистон Рамазон Алабердиев маҳсуб мешуд. дар дақиқаҳои нахустини майдондорӣ Сомон тавассути як зидди ҳамлаи рақиб ва зари ба даст оварду пешсаф гардид. дар идомаи вохӯрӣ паҳлавони ӯзбек тан ба таслим надоду то охир мубориза бурд ва ҳамин буд ки як амалкарди саривақтияш имкон дод ки ва зариро ҷуброн бикунаду пешсафии Сомонро барҳам занад. дар вақти асосӣ ғолиб муайян карда нашуд ва кор ба вақти тиллоӣ кашида шуд. агар барои Сомон иштирок дар рақобатҳои вазни 81 килограмм низ таҷрибаи нахустин бошад, пас барои Рамазон Алабердиев низ иштирок дар қаҳрамонии Осиё бори аввал буд. бо вуҷуди он хуб ҳунарнамоӣ кард, аммо дар ниҳоят Сомон боз як вазари дигар ба даст оварда ба даври навбатӣ баромад. натиҷаи қуръакашӣ чунин шуд ки Сомон Маҳмадбеков дар рақобати дуюми худ бо ҷудокори 26-солаи ҷопонӣ Сасаки Такеши даст ба гиребон шуд. Сасаки Такеши дар корномаи варзишии худ ғолиби як қатор мусобиқаҳои гран-при ва гранд-сламҳо буда таҷрибаи ғании иштирок дар чунин майдонҳои сатҳи хоравию ҷаҳониро дорад. намояндаи ҷопон тавонист бо як усули сияи наге вазари ба даст орад. дар қисмати дифоъ низ ҷудокори ҷопонӣ хуб кор кард ва ин бартарии худро нигоҳ дошту ғалаба ба даст овард. Сомон бошад ба монанди Беҳрӯз барои нишони биринҷии қаҳрамонии ҷудои Осиё дар даври тасаллубахш рақобатро идома дод. Сомон Маҳмадбеков дар марҳилаи тасаллубахш бо варзишгари Муғулистон Эрденебайр Бадзая майдондорӣ намуд. дар ин нерӯсанҷӣ Сомон бидуни мушкилӣ рақибашро шикаст дода муборизаро барои ба даст овардани медали биринҷии қаҳрамонии ҷудои Осиё идома медиҳад. Шодмон Ризоев давоми солҳои охир бо иҷрои усулҳои зебои худ на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар ҷаҳон низ маъруфу машҳур гардидааст. ҳамин буд ки дар рақобатҳои вазни зери 81 килограмм дар чемпионати Осиё нахустин дидори хешро бо варзишгари Тайпеи Чин Шанг Чуанг Чин анҷом дод. аз оғози нерӯсанҷӣ Шодмон Ризоев пайваста дар ҳуҷум қарор мегирифту ҳарифаш роҳи гурезро меҷуст. ин услуби куштингирӣ хоси ҷудо нест ва доварон чунин амалҳоро аз мадди назари худ дур намегузоранд. ҳамин буд ки варзишгари Тайпеи Чин сешидо гирифту ғалаба ба варзишгари тоҷик дода шуд. ин оғози роҳи дуру дарози Шодмон Ризоев ҷониби марҳилаҳои асосии қаҳрамонии ҷудои Осиё маҳсуб мешуд. зеро дар даври дуюм бо намояндаи кишвари Қирғизистон Владимир Золоев нерӯсанҷӣ кард.
мавриди зикр аст ки Владимир Золоев қаҳрамони вазни 81 килограмми чемпионати Осиё ва Уқёнусия дар соли 2021 ва ҳамзамон дорандаи нишони биринҷи Гран-при Тошканд низ маҳсуб мешавад. Дар ибтидои нерӯсанҷӣ паҳлавони қирғиз як ҳаракати зебоеро анҷом дод, аммо доварон ба ин амалкард баҳоӣ надоданд. Вақти асосии нерӯсанҷӣ бенатиҷа поён ёфт ва Шодмон барои ғалаба бар муқобили ин рақиби 29-солаи худ муборизаро дар вақти тиллоӣ идома дод. Дар як муборизаи шадид Шодмон Ризоев бо усули зебо ҳарифашро ба тахтапушт афтониду роҳи худро ҷониби даври нимниҳоӣ ҳамвор кард. дар даври нимниҳоии чемпионати Осиё Шодмон Ризоев бо варзишгари дигари ҷумҳурии Қирғизистон Асад Масабиров вориди татамӣ гардид. Рақобати ин ду варзишгар аз ибтидо ҷолибу диданӣ ва шадид ҷараён гирифт. Паҳлавони умедбахши тоҷик бо як учиматаи зебову диданӣ ва зари ба даст овард. Паҳлавони қирғиз бошад дар талоши ҷуброни вазаре буд. Ҳамин буд ки бо гузашти вақт ӯ бештар дар ҳуҷум қарор мегирифт ки Шодмон аз зидди ҳамлаи рақибаш истифода намуда бештар аз як дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии нерӯсанҷӣ вазари дуюмро ба даст оварда бори аввал дар корномаи варзишии худ ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё миёни калонсолон роҳ хат пайдо намуд. бояд гуфт ки дар рӯзи дуюми чемпионати Осиё оид ба ҷудо Шодмон Ризоев барои нишони тилло ва беҳрӯз бо Сомон бошад. барои медалҳои биринҷии мусобиқаи мазкур муборизаро дар марҳилаи ниҳоӣ идома медиҳанд.